диққат, тоҷикони мо дар вақте аз Россия ба Тоҷикистон бо равон кардан зарарҳои бисёр мебинанд. Баъзеҳо борҳояшон дар тӯли 2 моҳ 3 моҳ рафта мерасад ва аз баъзеҳо умуман намерасад, яъне ки ҳамту гум мешавад ва онҳо ҳам аз харидани бори қимат равон кардан зарар мебинанд ва ҳам пуле ки дар он компанияҳо медиҳанд пулои онҳоро возврат намекунанд. имрӯз ман дар ҳамин масъала бо шумо гап мезанам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ман ҳабибулло қурбонов ҳастам ва ин шабакаи голос мигранта аст. ширкатҳое ки ба Тоҷикистон бор равон мекунанд онҳо ду хел мешаванд. ҳастанд ширкатҳое ки официально кор мекунанд ва ҳастанд ширкатҳое ки неофициально кор мекунанд, яъне ки онҳо борҳои шуморо мегиранд, дар дохили ягон контейнер вагонҳо ҷамъ мекунанд бори шуморо 5 рӯз 10 рӯз 1 ҳафта ҳар хел ва оварда ба ширкатҳое ки официально бор равон мекунанд ба онҳо месупоранд. дуюмаш бошад худашон дар борҳои шуморо дар дохили домвешҳо якҷо карда ҳамчун бори домвеш ба границаҳо мебаранд ки дар он ҷо баъзе вақт дар қаб мехӯранд ва онҳоро баъзе ҷаримаҳо мекунанд, тағабозӣ сар мешавад, давода ва бори шуморо пас аз 1 моҳ 1.5 моҳ пул дода бароварда чӣ кор карда бурда мерасонанд ки 2-3 моҳро дар бар мегирад ва баъзан вақт борҳои шумо пурра конфискават мешавад ки дигар ин компания ҳам маблағи шуморо гардонда дода наметавонад ва рақамҳои худро шикаста кушта партофтаву нобуд мешаванд. аз соли 2017 то инҷониб ман блогер ҳастам ва бисёриҳо маро аз ҳамон солҳо мешиносанд. чӣ хеле ки шумо медидед ман дар як сол 5 бор 6 бор зиёдтар ҳатто спецприёмникҳо мерафтем, бачаҳои худмона хабар мегирифтем. ҳар иди рамазони қурбон ба зиндонҳо ки бачаҳо дар он ҷо ҳастанд хӯрокаҳо равон мекардем то ин ки идро дуруст ҷашн бигиранд. ба модарон кӯмак мекардем, ба бародарҳо кӯмак мекардем, аз больницаҳо дар стройкаҳо меғалтиданд. хулосаи гап ҳамин проектҳои моро ҳамаашро шумо медидед ва аз ҳама вазбинтараш давраи пандемия буд ки ман қариб 1 сол ҳар рӯз як рӯз пас баромада 20 мошин 30 мошин ҳар рӯз хӯрока ба тамоми областҳо Москва равон мекардем барои модарон, барои бародарҳое ки дар манамун пандемия руст кардагӣ берун баромада наметавонистанд ва ҳамаи инро як кас моро спонсировать мекард, як кас маро кӯмак мекард. дар ҳамаи ин ширкате ки ҳамеша дар бари бачаҳои тоҷик ҳаст, дар бари миллати тоҷик буд, тоҷикро ҳамеша дастгирӣ мекард ва ҳоло ҳам карда истодааст. ин буд бародарамон Фирдавс Наимов ки инҳо низ ширкати ҳамин боркашонӣ ба Тоҷикистон доранд ки 19 сол мешавад инҳо официально ҳастанд ва дар ҳамин 19 сол ҳар сол ҷои аввалро мегиранд. якум ҷо дар боркашонӣ яъне ки логистика миёни Тоҷикистону Русия ҳаст. дӯстони азиз, ҳоло ман дар ширкати Русмостранс қарор дорам ва медонед барои чӣ ман ин қадар сол ин ширкатро тавсия накардам. ҳолон ки ман мехостам, фақат мегуфтам бародарро ки биё ман ба мардум нишон диҳам ширкати шуморо, вале ин ҷо ҳамеша пур буд, ҳамеша муштариёнаш буд ва барои реклама кардан ҳеҷ эҳтиёҷе надошт. вале имрӯз сабаб дар он шуд ки ман гуфтам дигар соҳибкорони мо зарар дида истодаанд. дигар соҳибкорони мо борҳояшонро бурда ба ҳамин компанияҳои неофициалӣ дар роҳ гум карда ё ин ки як боре ки сезонаш мегузарад баъди 3 моҳ рафта мерасад. хоҳишу дархост кардем аз бародарамон ва билохира омадем ширкатро ба шумо тавсия кунем. ин тавсие ки ман карда истодаам бештар фоидааш ба шумо аст. зиёда аз 800 метри квадратӣ склади калон, қариб хато накунам як 6 дарвоза дорад. дар ин ҷо ҳам ба поезд мебаранд борҳои шуморо, ҳам ба фураҳо. масалан аз дигар ширкатҳо ки агар бори шуморо дар ягон вагонҳо 1 ҳафта 10 рӯз манъ карда ҳар рӯз бор ҷамъ карда ба мебаранд, дар ин ҷо ҳар рӯз якта фура ба роҳ мебарояд. аз саҳар то бегоҳ якта фураро пур мекунанд, ба роҳ мебарояд ва боз пагоҳаш баъзан рӯзҳо мешавад ки 2 фура ба роҳ мебарояд. дар ин ҷо қариб 6-7 дар аст. як 4-5 дараш барои борҳоро қабул кардан аст, 4-5 дари дигараш барои борҳоро бароварда равон кардан аст. дӯстони азиз, ман шуморо тавсия медиҳам ки ин ширкатро шумо агар интихоб мекунед ҳаргиз зарар намебинед, чунки ин ширкат 19 сол мешавад ки официально кор мекунад. акнун як чанд пунктҳоеро гуфта мегузарам ки шумо баъди ин пунктҳо худатон хулоса карда интихоб мекунед ки кадом компанияҳо хуб аст ва компания барои борравон кардан бояд чӣ чизҳоеро дар худ
дошта бошад. Ширкатҳое ки ба Тоҷикистон бор равон мекунанд, вақте шумо борҳои худро меоред барои супоридан, бояд шумо бибинед ки ин ширкат офис доштагӣ бошад ва маънан хел вақти борро қабул кардан акт передача доштагӣ бошад, ба шумо имзо кунад, печат кунад, ҳар чизе ки қабул кардагӣ аст навишта бидиҳад. Ин данниҳо, ин маълумотҳо бояд дар дохили компютерҳо ҷо шавад, на ин ки дар як журнали пур аз ифлосӣ ки ман дар чанд ширкатҳо мебинам варақҳо пусидагӣ аст. Ин хел терминал бошад ки барои шумо супоридани маблағ удоб набошад, ё ин ки наличӣ гираду печат зада чек бироварда битиҳад. Ва як чизи аз ҳама зураш ки ман аз ин ширкати Русмостранс ба шумо мехоҳам бирасонам, ин аст ки ин ширкат аз қариби 90% муштариҳояш пул намегирад. Шумо борҳои худро оварда месупоред, акт приём передачаро мегиред ва Тоҷикистон бор меравад мерасад. Ҳангоми бори худро қабул кардан дар он ҷо бо контрол нависӣ аст, яъне ки тарозуе ки барои контрол кардан ки чизе супоридед ҳамонро барои қабул кардан борро қабул мекунед. Боратон шикастагӣ нест, ягон чиз шидагӣ нест, ҳама 100% дар Душанбе ё ин ки дар Хуҷанд. баъд шумо пули ҳаққи хизмати инҳоро медиҳед. ин хел ширкатҳо дар Русия ё ки нестанд ё ин ки ками каманд. То ҷое ки ман медонам ҳамаашон пулро мегиранд, дар як журнал номи шуморо менависанд ва таваккалаш ба худо дигар чизе ки шавад. вале ин ширкат чунин нест. Шумо дар Тоҷикистон ва дар Хуҷанд ширкат офисҳои худро дорад. Русмостранс дар Хуҷанд аст, Русмостранс дар Душанбе ҳаст. Мегиред, борро қабул мекунед, ҳамаш 100% шумо розӣ, баъд имзо карда пулро месупориду борҳои худро қабул кардан гуфта мегиред, меравед. Боз дигар чӣ преимущество аст? ба склад меравем, дар он ҷо ман ба шумо ҳамаашро нишон медиҳам ки чӣ чизҳо бояд дошта бошад ширкате ки борҳои шуморо ба Тоҷикистон равон мекунад. чӣ хеле ки мебинем дӯстони азиз, ширкат ба ғайр аз офиси худ боз дар ин ҷо ҳуҷрае дорад ки мисол нафарҳои бор овардагӣ, нафарҳои шофёрҳои камазҳо, ҳаминҳо омада ин ҷо як камтар мешинанд, дар навбат бошанд, агар навбати худро мепоянд. Коргарҳояш манам хел вақти абед кардан офиси як коргарҳо худашонро мисли одам ҳис мекунанд. Микроволновка аст, кофе тайёр кардан аст, ҳама чи аст, ани стендаш аст, брошюраш. бибинед ки компания дар ҳақиқат официални аст. мана 19 сола мешавад компания. баъд бибинед ки дӯстони азиз, вақте ки ман мехонам, вақте ки шумо нархҳои компания аз 59 рублей сар мешавад, сари 1 килограммаш аз 59 рублей сар мешавад. ҳар борҳо ҳар хел нархҳо доранд. дӯстони гиромӣ, дар дохили 59 рублей чӣ чизҳо медарояд? Шумо просто гӯш карда роҳат кунед. бинед, приёмка груз на склад, яъне ки бори шуморо қабул кардан, фароварданаш. упаковка для транспортировки, мисол борҳоро камтар баъзе ширкатҳо овардан мепартоянд, инҳо гирифта дар болои палет монда, стреч печонда, хушрӯ карда, ҳама ин дар дохили ҳамон маблағ медарояд. Хранение груз на собственных складах. Амин бори шумо дар ин ҷо агар шумо ҳоло равон накунед, рози нисби дигараш меояд, ё ин ки баъзан мешавад ки борҳои шумо бо ҳамон фурӯшандаҳо дуруст намегирад, возврат мешавад, ягон корҳо мешавад, бори шумо дар ин ҷо 1 рӯз, 2 рӯз, 5 рӯз, 10 рӯз бепул хранид карда мешавад. ин чизи беқимат аст ки бори шуморо бепул агар дар ин ҷо нигоҳ медоранд дар Россия. Погрузка груз вагон фур, яъне ки бори шумо вагон меояд, дар ин ҷо вагонҳои поезд бор мекунанд, ё ин ки дар фура бор мекунанд, агар бепул бор мекунанд, яъне грузчикошон ҳаминҷода бо ҳамон маблағи шумо додагӣ дар дохилаш ин ҳам медарояд. ба таможенное оформление при отправке, яъне ки затамаживат кардани бори шумо ин беҳад қин аст. Бори шуморо таможенное оформление карда равон мекунанд, ин пули зиёд расход мешавад дар ин ҷо. Отслеживание груза на протяжении всего пути исследования, яъне бори шумо вақте ки меравад дар роҳ отслеживат карда мешавад то Тоҷикистон дар куҷо расидааст, дар Қазоқистон, дар Ӯзбекистон чанд рӯз пас мерасад, ҳамааш отслеживат карда мешавад, дида мешавад. ва таможенное оформление груза по прибытии, яъне ки дар Тоҷикистон бори шуморо растамаживат карда медиҳанд бо ҳамон маблағе ки дар ҳамин ҷо шумо месупоред, от 59 рублей сар мешавад. Оплата услуг декларирования, яъне ки декларатсия ва ҳамин чизҳоро худашон тайёр мекунанд, барои шумо медиҳанд, дар ҳамин маблағ медарояд.
боз дар ин ҷо сопроводительни документация аст, дар ин ҷо оплата налогов аст, услуга аст, сертификация аст, хранение груз на складах, выгрузка получателя. Дар Тоҷикистон ки шумо як рӯз ду рӯз бортона омада намегиред, дар он ҷо ҳам бори шумо бепул нигоҳ дошта мешавад. Барои чӣ дар бораи ин чанд бор гап задам? Мо низ аз хитои бор заказ мекунем. Моро вақте ки борамон ба Россия омада мерасад ба Москва, ҳамон рӯз мегӯям ки бори шумо омада расид. Аллакай агар мо ҳамон рӯз нагирем, пагоҳ чанд рубл, пагоҳи дигараш чанд рубл. Складҳо ҳамин аст ки агар чанд рӯз ту дер кардан гирӣ, ҳар рӯз маблағ хурдан мегирад ва ин ширкат барои шумо ҳамин чизро бепул кардагиаст. Дӯстони азиз, баъд дар ин ҷо шлагбаум аст ки дар бисёри транспортни компанияҳо меравӣ, вақт дар омадан дар он ҷо шлагбаум 1 соаташ пулакӣ аст, пул домедароид, ҳамин хеле моментҳо аст ки дар ин ҷо ҳар нафаре ки ба ширкати Русмостранс меояд, ширкати Русмостранс маблағи парковка ҳамаи чиро аз киссаи худаш пули муштариёнашро медиҳад. Дӯстони азиз, тамоми шароитро барои шумо муҳайё кардагиаст ширкати Русмостранс. Як чизро ба хотири ҳамаи шумо расонам, аз ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам ки борҳое ки домвеш аст, як дона вай аст, пилисос дорам, як сумка либос дорам, як 10 кросовки дорам. Ин чизҳоро ширкат равон намекунад. Дӯстони азиз, ками камаш аз 200 кило 400 кило борҳои шумо зиёд бошад, яъне ки ин ширкат бо соҳибкорон саркор мекунад. Фақат коммерческий груз равон мекунад. Коммерческий груз яъне ки борҳое ки барои савдо ҳастанд, барои шумораашон зиёд аст ки онҳоро растамошка мекунӣ, затамажид мекунӣ, ҳамин хел чизҳо. Мероем ба склад меравем ва дигар чизҳоро ба чашми худ дар он ҷо мебинем. Дӯстони азиз, аз офиси ширкат берун баромадем ва ин аст худи склад. Чӣ каре ки мебинем, ман хато накардам, значит 5 та дар аз ин тараф дорад, фураҳо 5 та дари дигар аз ин тараф, яъне ки 10 дарвоза дорад ин ширкати мо, ширкати Русмостранс. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мебинем борҳоеро ки инҳо бояд ба Тоҷикистон раванд, аллакай инҳоро имрӯз бор мекунанд ва склад хело ҳам калон аст, ҳамин хел 800 метри квадратӣ аст. Барои чӣ склад борҳо задагӣ то боло пур нестанд? Барои чӣ? Барои оне ки аз ин ҷо бори шумо меояд, пагаҳаш мебарояд, имрӯз медарояд, пагаҳ мебарояд. Чӣ каре ки ҳоло мебинем, бачаҳо кор карда истоданд. Дар ин ҷо баъзе бачаҳо соҳибкоро ҳам ҳастанд ки худашон борро оварда месупоранд, нигоҳ мекунанд бори онҳоро чӣ хел бор мекунанд, борҳояшонро худашон мебинанд, расм гирифта ба Тоҷикистон мепартоянд. Хулоса дар ин ҷо як шароите ҳаст ки ҳар як соҳибкор худашро як узви ҳамин корхона ҳис мекунад, яъне атнашини ҳам беҳад бо бачаҳо хуб аст дар ин ҷо. Ман ин хел бор карда истодаам, фура пур мешаваду дигар фураш омада меистад, бо боқимондаҳоро бор мекунанд. Дар ин ҷо бисёри маҳсулотҳо ҳастанд аз қабили баъзе соҳибҳоро кабел бор карда истодаанд. Ман ҳамин ҳама кабел аст. Баъзе соҳибҳо коробкаҳо аст ки ман намедонам коробкаҳои чӣ аст. Ин аробаҳо аст. Дар Тоҷикистон дар тамоми бозорҳои мо мебинем аробаҳои якчарха барои дар стройкаҳо ҳамин аст. Дар ин ҷо баллонҳояш аст. Ин ширкат мана ин хел чизҳо дорад ки рости гап ман номашро албатта ки намедонам, вале ин электронни аст барои борҳоро бардоштан, дар камаз рафта бардошта, аз дохили камаз берун бароварда, дар ягон ҷо бурда мондан. Боз простоёш ҳаст, рохле, мана инҷо як чанд то аст. Мана ва онаш бошад ба фикрам тарозу аст, чунки экран дорад, монитор аст. Хулоса ширкат ҳамаи шароитҳоро дорад ки борҳои шуморо нашикаста. Як чизи хубро ба шумо ман бояд гӯям, инҷа биёед. Вақте ки бисёри складҳо шумо бори худро мехоҳед супоред, он ҷо шумо аҳамият диҳед ки оё склад пантус дорад ё не. Мана хел пантус. Дар бисёри ҷойҳо склад худашам паст аст. Бори шуморо ба як азобо мефароранд. Баъзе чизҳое ки хрупки ҳастанд ё ки вазбин ҳастанд, зури ин карау чизо намерасад, бори шумо чапа шуда меғалтад, мешиканад. Ва дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинем, мана ин хел пантус рост ба рости вай аст, фура аст. Як тамин релс чизо мепартоянд, листи оҳаниро мепартоянд, даромада аз дохилаш гирифта баромадан мегирад дигар.
осон мешавад кораш. Мебинед дӯстони азиз, ҳамин пантус беҳад важне аст барои онҳое ки соҳибкор ҳастанд ва борҳои вазнин равон мекунанд, борҳои мисол хуруб ки мешикастагӣ ҳамин хел чизо равон мекунанд. Чиқаде ки мебинед дӯстони азиз, дар ин ҷо аллакай чандта камазо ҳастанд ки баъзеҳояшон бор овардаги ҳастанд, бояд холӣ карда шавад, баъзеҳояшон дар навбат истодагӣ ҳастанд ки бояд борҳои онҳоро бор кардаву ба Тоҷикистон равон кунанд. Дӯстони азиз, медароем масалан дӯстони азиз, ман ин хел борҳои вазнинро пантус набошад агар шумо фароварда аз камаз дохили склад карда наметавонед. Бинед ки чӣ қадар баланд аст, ин чапа шуданаш мумкин аст аз фура фаровардан дохил. Вақте ки пантус ҳаст, кор хеле осон мешавад. Манам хел дӯстони азиз кор рафта истодааст. Мо дар вақти кори бачаҳо омадагем. Манам хели склад беҳад калон аст то ман ҳамин охираш. Дар ин ҷо аслан борҳоро қабул мекунанд, бачаҳо дароварда ин тараф меоранд ва аз ин ҷо бор мекунанд. Яъне ки ду-се дар барои бор кардан аст, иноаш барои қабул кардан аст ва ин дарҳое ки аз ин тараф аст, аз пушти мо релси поиз мегузарад. Дар ин ҷо борҳое аст ки бо вагон равон, бо поиз ҳам равон мекунанд. Дӯстони азиз, як чизро ман ба шумо мехоҳам гап занам. Дар бисёри ширкатҳо шояд ин чиз набошад. Ин ҷо биед. Дар вақти борҳоро ба камаз ба фуроҳо бор кардан дар ин ҷо диққат кунед, дар ин ҷо камера аст ки камера сабт мекунад пурра кадом борҳои шумо дар дохили фура бор карда шуд, чӣ бор карда шуд, ҳамааш дар ин ҷо сабт мешавад ва дар Тоҷикистон низ камера ҳаст. Як то фароварданаш ҳамааш сабт мешавад ва дар дохили ин ҷо ҳамагӣ 12 таи дигар вай аст, видеонаблюдение аст ки бори шуморо охраният мекунад. ғайр аз ин чоп ҳаст, чоп яъне охранаи дохилии ҳамин территория ҳаст ва ғайр аз ин политсия аст, политсияи железнодорожный вокзал, политсияе ки мо ҳастем дар дигар ҷоҳо, он аз политсияи ЖД фарқ мекунад. ЖД ба худаш политсияи худашро дорад дар ин ҷо, яъне ҳам политсия охраният мекунад ва он ҷо политсия биноаш аст. Дар ин ҷо воқеан охрана аст, чоп ва 12 та камера ки борҳои шумо беташвиш дар он ҷо нигоҳ дошта мешавад. Ба дили пур ва тӯли 19 сол аст ки шукри худо то ҳоло ягон бор аз ин ҷо гум шудагӣ нест. дӯстони азиз, то ҷое тавонистам барои шумо маълумот пешниҳод кардам дар бораи ширкате ки миёни Тоҷикистону Русия 19 сол аст ки дар масъалаи логистика ҷойи аввалро мегирад. Агар шумо хоҳиши боравон кардан ба Тоҷикистон доред, мақсади ман ҳамин аст ки шумо зарар набинед, борҳои шумо безопасна соқ саломат рафта ва саривақтӣ аз ҳама хубтараш зуд рафта бирасад. Мақсади ман ҳамин буд. Наворо ба шумо пешниҳод кардам. Агар хоҳед ки муроҷиат кунед, марҳамат рақамҳое ки мебинед дар ин ҷо занг занед ва агар дар почтаашон нависед, агар дар описанияи видео ва дар якум комментария закрепит карда мемонам почтаашонро, суроғаашон низ менависам. Дӯстони азиз, ва бори дигар мегӯям ки онҳое ки домвеш равон мекунанд, як либос, як сумка либос, ягон чизҳо, дӯстони азиз, шумо беҳтараш на худро гаранг созед, на ин бачаҳоро. Чӣ қадар ки мебинед, як минут пас бор омада истааст, як дақиқа пас бор холӣ карда истанд, бор карда истанд, корошон беҳад зиёди бад аст. Фақат онҳое муроҷиат кунед ки шумо соҳибкор ҳастед ва борҳои зиёд равон мекунед. Вана чӣ қадар ки мебинед, борҳо сари ҳар 5 дақиқа бор меояд, бор холӣ карда истодан. Ин мошинҳои майда аз областҳо мебиёянд, аз ҳар областҳо чизҳое ки шумо заказ мекардагиро меоранд, бачаҳо холӣ карда қабул мекунанд ва дар фуроҳои калон бор карда ба Тоҷикистон равон мекунанд. Барои ҳамин дӯстони азиз, боз такрор мекунам, домвеш чизҳои 1 кило, 5 кило, 10 кило, 15-20 кило муроҷиат накунед. Дӯстони азиз, фақат ин видео барои соҳибкоро ҳаст. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад, ҳамеша солим монед, илоҳо ҳеҷ гоҳ фиреб нахӯред. Ба ҳаматон барори кор хайр. Дӯстони